бузурге мегӯяд бузургтарин манзара дар ҷаҳон ин дидани кӯдак аст, ки баъд аз он ки ба ӯ роҳнишон додед, дар роҳи зиндагӣ бо боварӣ қадам мезанад. ассалому алайкум бинандагони азизи телевизиони Боғристон. Нашри навбатии барномаи Масири тарбияро манзури шумо мегардонем ва бояд бигӯем, ки мо барномаи имрӯзаро пурра ба саволу дархостҳои шумо бинандагони азиз мебахшем ва дар барномаи имрӯза ба саволҳо посух мегӯянд омӯзгори факултети психологияи Донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ, равоншинос Шерзод Абдураҳмонов. Сараввал хуш омадед ба барномаи мо. Хуб, бинандагони гиромӣ, ҳоло ба саволҳои ирсолнамудаи шумо мегузарем. аз деҳаи ворухи шаҳри Исфара падаре савол кардааст, ки ду фарзанди ман на хонда метавонанд, на ҳисоб карда, яке 13 сола, дигараш 10 сола мебошанд. бо вуҷуди ин духтари 10 солаам бисёр гирья мекунад ва ба гапҳоям аҳамияте намедиҳад. аз нигоҳи равоншиносӣ сабаби ин чӣ буда метавонад? вобаста ба ин ба мо маслиҳат диҳед. барои хондану аз худ кардани дониш ба кӯдакон протсессҳои маърифатӣ ёрӣ мерасонанд. протсессҳои маърифатӣ ба мо барои аз худ кардани олами беруна ёрӣ мерасонанд. дар ҳамин протсессҳои маърифатӣ ҳаст эҳсос, идрок, диққат ва тафаккур, хотир. барои ҳамин мо бояд вақте ки кӯдак дар рафти хондан проблема дошта бошаду сину солаш гузашта бошаду хонда натавонаду аз ҷиҳати таълим дар ақиб монда бошад, агар ду сабаб шуда метавонад. як сабабаш яъне ки дар паст будани қобилиятҳои ақлии кӯдак, яъне шахсан ба ҳамн кӯдак тааллуқ, ё ки аз тарафи педагогӣ ақибмонии кӯдак. дар баъзе ҳолатҳое мешавад ки мисол дар синфҳо кӯдакон бисёр ҳастанд, муаллим мисол ба ҳамаашон яъне диққаташро равона карда наметавонад, ё ин ки баъзе мешавад ки мисол усули кории муаллим ба кӯдак мувофиқ намеояд, ки кӯдак дар ҳамон ҳол аз худ карда наметавонад. аз ҳама зинаи асосӣ ин зинаи ибтидоии таълим аст, ки дар ҳамаи инсон вақте ки гирифт донишҳоро гирифт, дар зинаи ояндаи инсон, яъне ки ҳамчун як заминае ҳаст, ки ба ӯ хизмат мекунад. дар бисёр ҳолатҳо ҳамин дар зинаи аввал, ки муаллим роҳи таълимро, усули таълимро дуруст монда натавонисту бо кӯдак робита ёфта натавонист, метавонад ки аз ҷиҳати ҳамин донишу таълим кӯдак ақиб монад. дар навбати дигар мисол аз тарафи қобилияти ақлӣ, ин яъне ки қобилияти ақлӣ ва хусусиятҳои тафаккур дар бисёр ҳол модарзодӣ ҳастанд, ки метавонанд ки дар баъзе одамо қобилияти ақлӣ суст бошад ва инам оварда ба ҳамин расонида метавонад, ки кӯдак аз худ карда натавонад. барои ҳамин ман тавсия медодам, ки ин кас бояд ба мутахассис психолог муроҷиат кунанд. мутахассис аз ҷиҳати психология равандҳои маърифатии кӯдаконашонро бояд дида барояд. ташаккури зиёд. мегузарем ба саволи дигар. модаре бо номи Шаҳноза аз шаҳри Душанбе савол кардааст. фарзандам 7 сола аст, вақтҳои охир бисёр якрав шудааст ва ҳар чизеро ки мехоҳад бояд ҳамон замон иҷро шавад, агар не гирья карда асабонӣ мешавад. чӣ гуна мо ҳамчун волидон дуруст муносибат намоем, то ин одат ба хислати доимии ӯ табдил наёбад? акнун дар ҳар як сину сол гирем агар вобаста ба худаш буҳронҳои сину солӣ дорад. агар 7 сола бошанд, ин яъне ки фаъолияти пешбарандаш таълим асту ба таълим бояд дарояду оғоз кунаду мисол дарс хонаду аввал чихе буд, озод буд, ягон чиз халал намерасонд, масъулият набуд. вақте ки таълимро оғоз кард, ба зиммаи ӯ масъулият медарояд, бояд ба мактаб омода шавад, дар вақти дарс бояд худашро идора карда тавонад ва баъд аз дарс вазифаҳое ки муаллимон медиҳанд иҷро кунад. инам барои худи кӯдак камтар давраи гузариш ҳасту аз давраи яъне ки озод буду давраи кӯдакӣ ба давраи яъне ки мактабу фаъолияти таълим. боз аз як ҷиҳати дигар гирем, кӯдакон ҳама вақт мехоҳанд ки сарҳадҳои худашонро санҷида бинанд, ки то кадом андоза онҳо метавонанд ки гапи худашонро гузаронанду калону гапи онҳоро гиранду то кадом андоза онҳо маҳдуд ҳастанд. вазифаи падару модар дар ҳамин ҳолат ҳамин аст, ки яъне ки кӯдакро як намуд бояд мо тарбияи дуруст диҳем, ки кӯдак равишу роҳи ваяш мисол
дуруст шаваду аз ҳад зиёд ҳам гапи худашро нагузаронаду бод аз ҳам зиёд ҳам вай бояд орому хомӯшу вай набошад ки хоҳишҳои худашро яъне иброз карда тавонад. Дар ҳамин ҷо дар бисёр ҳолатҳо ҳамин дар байн яъне ки як вай муайянро ёфтан, мӯътадилро ёфтан, муносибати мӯътадилро ёфтан мушкилтар мешавад. Дар ҳамин ҳолатҳо нигоҳ кунед ки аз як ҷиҳат мо хоҳишҳои оро пахш кунему тамоман нагузорем ки ягон чизро хоҳиш каду дар оянда проблема мешаваду дар оянда наметавонад ки дар як ҷо як нисбати як чиз хоҳиш дошта бошад дар байни дигарон озодона иброз кунад. Аз як ҷиҳати дигар кӯдакон вақте ки як корро мекунанд онҳо бисёр амалҳои манипулятивиро ёд мегиранд. Мисол бо гирия ҳаст, бо ягон дай ҳаст, мисол нисбати ё ки мегӯяд ки маро дӯст намедоред ё ки ягон шароитро фароҳам намеоваред. Вақте ки ҳамон гирияашро нишон дод, мо гирифтему кори вайро дарав хостаи вайро иҷро кардем, дар ҳамон ҳол ин дар оянда бахташ ҳамчун усул мегираду дар дигар аз ин усул истифода бурдан мегирад. Барои ҳамин мо бояд аз ҳамин чиз эҳтиёт бошем, ба амалҳои манипулятивии кӯдак аҳамият диҳем ки дар кадом ҳол кадом намуди рафторро мекунад. Бинем ки ҳамин дар бошад оҳиста оҳиста вақте ки мо маҳдуд кардан гирифтему, бо далел маҳдуд кардан гирифтем, вақте мебинад ки амалҳои манипулятивиаш дигар ба падару модар таъсир нарасонида истодааст, оҳиста оҳиста кӯдак аз ҳамин чиз аз одат даст мекашад. Кӯдак бояд дарк кунад ки падару модар пай бурда истодаанд ки вай чиро хоста истодаасту ба кадом мақсад расида истодааст. мегузарем ба саволи дигар. Аз шаҳри Бохтар нафаре беибрози номунасаб савол кардааст ки писарам 14 сол аст. Ба ҳар сухан ё хоҳиши мо зуд ҷавоби дағал медиҳад ва бештар танҳо будан мехоҳад. Ин ҳолатро аз нигоҳи илми равоншиносӣ чӣ гуна шарҳ медиҳед? Синни 14 бошад, дар бисёр ҳолатҳо нигоҳ кунед ки буҳрони наврасӣ аз 12 солагӣ сар мешавад, дар баъзан ҳолатҳо то 14-15 солагӣ давом мекунад. Дар ҳар кӯдак вобаста ба инкишофи ҷисмонӣ ва ақлӣ буҳрон дар ҳар сину сол омаданаш мумкин аст. Замин дар гузариш, яъне ки аз 12 оғоз меёбаду то 15 меравад. нигоҳ кунед ки дар ин давра дар кӯдак дигаргуншавии организм, дигаргуншавии гормонҳо ба амал меояд, аз ҷиҳате ки қафаси сина хурд асту организми кӯдак вай бисёртарро кислороди бисёртарро ки талаб мекунад, оксигени бисёртарро ки талаб мекунад, аз ҳамин ҷиҳат қафаси сина танг асту шуш имконияти пурра ҳамон вайро доданро надорад, яъне бо ҳамон кислород таъмин кардани организмро надорад. аз ҳамин ҷиҳат ҳам кӯдакон бисёртар хашмгин мешаванду дағал мешаванд. боз болои ин бадани кӯдаконро гирем агар гуногун афзоиш меёбад. баъзеашон аз ҷиҳати варзишӣ инкишоф меёбанду вай хушрӯ доранду атлетикӣ, баъзеашон типҳои мисол астеника ҳастанд, сусту лоғару камтар хароб ҳастанд, баъзеашон аз ҳад зиёд фарбеҳ мешаванд, баъзеашон дар рӯйҳояшон баъзе доғҳо ва ё мебароянд ки аз ҳамин ҷиҳат ҳам кӯдакон дар бисёр ҳолат дар мактаб шармгин мешаванд ва ҳамсинфон метавонанд ки аз ягон камбудии онҳо ханданд. ҳамин чиз хашми ҳолати рӯҳияш, яъне ки вайрон бошад дар ҳамон ҳолат. вақте ки ба хона омад, дар ҳамон вақт бо дигарон ӯ муошират карданро намехоҳад, яъне ки ӯ фикр мекунад ки аз як ҷиҳат нигоҳ кунед ки худашро дар ҳолати наврасӣ кӯдак бо як чиз наврас бо як чиз дучор мешавад ки ӯ намедонад ки одами калон аст ё одами хурд аст. аз як ҷиҳат нигоҳ кунед як кора кунад, мо мегӯем ки ту калон шудӣ, ин кор ба ту намезебад. аз як ҷиҳати дигар мегӯем ки ту хурд ҳастӣ, оли ба ин чизо ту мисол хуш нашав. мо худамонам намедонем бо ӯ чӣ хел муносибат кунем, ӯ ҳам намедонад бо мо чӣ хел муносибат кунад. як давраи гузариш аст ки дар ин давра боз аз сар ба ҳамдигар одат мекунанду ва аз дигар робитаро барқарор мекунад. дар ҳамин ҳолат падару модар бояд ки волидон бояд ки ба кӯдак фишор набиёранд. мисол кӯдак рафта истодааст ва кардааст дарав чӣ омада қати мо гап намезанӣ ва карда сарзаниш кардан гирем, ҳамон қадар зиддият дар байни мо зиёд шудан мегирад. дар ин син сол мо бояд ки бо кӯдак наздиктар шавиму бояд дар бораи ҳиссиётое ки гузаронида истодааст шинос шавиму бо ӯ бояд камтар нармтар робита пайдо кунем. дар ҳамин сину солам гуфтам ки озодии мутлақ ҳам дода наметавонем, барои ки чӣ хеле гуфтам ин сину солам кӯдак, яъне ки сарҳадҳои
рафтори худашро санҷида мебинад ки то кадом андоза ӯ метавонад худашро ифода кунаду то кадом андоза метавонад ки мисол гапи худашро ба калонсолон гузаронад. дар ҳамин ҷо вақте ки аз тарафи падару модар оҳиста-оҳиста нисбати як чиза зиддият шуду ё ки маҳдуд кардан гирифтанд, баъд тарбия ёфта ба як ваи дуруст меояд. барои ҳамин дар ин синну сол бояд робитаро бо кӯдак мо пурзуртар кунему фаҳмем ки дар дохили кӯдакон чӣ шуда истодааст. саломат бошед. модаре аз ноҳияи ҳамадонӣ савол кардааст ки писари ман 9 сол аст, баъзан дурӯғ мегӯяд ҳатто барои чизҳои хурд. мо кӯшиш мекунем ҷазо надиҳем, аммо ин ҳолат такрор мешавад. сабаби дурӯғгӯии кӯдакон дар чист ва чӣ гуна бояд пешгирӣ кард? нигоҳ кунед ки дурӯғгӯии кӯдакон дар бисёр ҳолатҳо кӯдак дурӯғ мегӯяду волидон вай мешаванд, камтар дар ташвиш мешаванд. бояд якумаш ки кӯдак дурӯғгӯиро сар кард, аввал ба худашон назар афкананд ки худашон чӣ хел зиндагӣ мекунанд. дар бисёр ҳолатҳо кӯдак дурӯғгӯиро аз волидони худаш ёд мегирад. аввал дар кӯдакӣ вақте ки 2 сола 3 сола аст, кӯдак бе як мақсади муайян дурӯғ гап мезанад, ягон фантазия дорад, ягон чиз дар назари вай метобад, ё ки камтар калонтар аз хаёл мекунад. аз синни 3 солагӣ гузашт то 5 солагӣ метавонад ки ягон бо 2 мақсад дурӯғ мегӯяд, ё ки пинҳон кардани ягон гуноҳи худ, ё ки худашро таъриф кардану тавсиф кардан. мисол дар байни ягон корро кардагӣ бошад, модар мепурсад, мегӯяд ки ман накардам, акам кард, ё ман накардам, хоҳарам кард, ё ки дар ҳолатҳое ки дар боғча бошад, агар нисбати як чиз пурсидан, мегӯяд ки ман дар хона аз ин ҳам зочаи калонтар дорам ё мошинчаи калонтар дорам. баъд нигоҳ кунед ки оҳиста-оҳиста ҳамин дурӯғгӯии кӯдак аз як ҷиҳат дар кӯдакӣ кӯдак фантазияи кӯдака инкишоф медиҳаду яъне ки малакаҳои иҷтимоии кӯдака инкишоф медиҳад. аз як ҷиҳат нигоҳ кунед ки дурӯғ гуфта истода эмоцияи падару модарро ҳам назорат мекунаду эмоцияи худашро ҳам назорат мекунад ки то ки аз дурӯғи вай пай набаранд. лекин аз як ҷиҳат вақте ки баъд аз 7 солагӣ, аз синни 8 солагӣ ки дурӯғгӯӣ сар шуд, ин як бонги хатар аст ки 9 сола баъд аз 8 солагӣ 9 солагӣ мисол аст, бонги хатар аст барои волидайн ки дар ӯ ин хислат ташаккул ёфта истодааст. бояд мисол дар ҳамин ҳолат аз ҳама хатобиҳое ки зиёд мекунад, кӯдак вақте ки дурӯғ гуфт, дар ҳама ҳолат ӯро виҷдонаш камтар азоб медиҳад. ӯ мехоҳад ки бо падару модар ҳамун дурӯғи худашро як бор ду бор гап занад ки ман ба шумо бамхел дурӯғ гуфтагӣ будам, гуфта гап мезанад. дар ҳамин ҳолат бисёр волидон хатогӣ мекунанду яке сарзаниш мекунанду гапи пасту баланд мезанад. баъд аз ҳамин кӯдак тарс фаро мегирад, дурӯғ гуфтаам мегирад. барои ҳамин мо бояд бо кӯдак мисол фаҳмида вақте ки дурӯғро гап зад, мо бояд фаҳмем, бо далел ба кӯдак фаҳмонем ки мо аз ин чиз пай бурдем ва дар бораи амалҳои оқибатҳои амалҳои ҳамин дурӯғгӯӣ фаҳмонда диҳем ки мисол дар оянда вақте ки дурӯғро гуфтан гирифт, дар ҷамъият дигар ҳеҷ кас ба ӯ бовар намекунад, дигар ҳеҷ кас ба ӯ робита кардан эътироф намекунад. вақте ки шахс дурӯғро гуфтан гирифт, вақте ба ҳукми одат даромад, вай дигар бо хоҳишу бехоҳиш ҳам, бо мақсаду бемақсад ҳам дурӯғ гуфтан мегирад. барои ҳамин аз тарафи падару модар дар ҳамин ҳолат бо кӯдак нишаста як суҳбати нарм бо ҳамдигар фаҳмида, бо як меҳру муҳаббат мисол муайян кунад ки сабаби дурӯғгӯии кӯдак чӣ буд, дурӯғгӯии кӯдакро пай бурданду ҳамин оқибатҳои дурӯғгӯиро бояд фаҳмонида диҳанд. аввал бояд барои худашон як бор сабабашро муайян кунад ки дар кадом ҳолатҳо кӯдаки онҳо дурӯғ мегӯяд, вобаста ба мактаб ҳаст, вобаста ба берун ҳаст. вақте ки муайян карданд, тарси кӯдака муайян карданд ки аз чӣ тарсида ӯ дурӯғ гӯяд, чӣ водор карда истодааст ки дурӯғ гӯяд. баъд бо сабабҳояш оҳиста-оҳиста суҳбат карда бе ҷангу ҷанҷол фаҳмонад. дар бисёр ҳолатҳо худи волидон чӣ кор мекунанд? кӯдакро биё намезананд, мегӯяд биё ҷанг намекунанд ва вақте ки кӯдак омад, худашон дар ваъдаи худашон намеистанд, вафо намекунанд. дар бисёр ҳолатҳо боз волидон мисол дар хона нишастааст, модар мегӯяд ки меҳмон мебиёяд, ҳамин меҳмонро дидан намехостам, мо ҳозир вақти вай нест меҳмон қабул кунӣ. боз вақте ки меҳмон омад, бо хурсандона шумо омадед, хуш омадед гуфта вақте ки пешвоз мегирад, кӯдак ҳар як амали волидайнро гирифта, яъне ки тақлид карда аз ҳамон хислатҳо пайдо шуда мегирад. дар ин ҷо ҷанг карда, сахтгирӣ карда, якбора сарзаниши сахти ӯ фақат бо як суҳбати нарму мулоим бояд фаҳмонда диҳанд дар бораи оқибатҳош. саломат бошед. мегузарем ба саволи дигар. модаре аз шаҳри
душанбе савол кардааст ки писари ман 13 сол аст, вақтҳои охир ба бозиҳои гуногуни компютерӣ ва телефонӣ зиёд машғул мешавад. Гарчанде доимо ба ӯ таъкид мекунем, аммо бенатиҷа. бо ман дуруст сухан намегӯяд. Метарсам ки ин ҳолат ба ояндаи фарзандам таъсири бад мерасонад. дар чунин ҳолат ман чӣ гуна муносибат намоям? қаблан барои маслиҳати равонӣ ба шумо ташаккур. боз нигоҳ кунед ки дар саволҳои пешина ҳам буд проблемаҳо 14-13 ин синни соли ҳамин диапазони гузариши наврасӣ аст. дар ҳамин ҳол нигоҳ кунед ки ҳозир ҳама аз якумаш ба телефону барои чӣ бисёртар бо телефон машғул мешаванд, бисёртар ба бозиҳои компютерӣ рӯ мебаранд, барое ки аз бекорию вақти холигӣ бисёр доранд. Аз ҳамин сабаб барои ҳамин бояд ки волидон аввал фикр кунанд вобаста ба шавқу завқи кӯдак ягон вай варзишӣ бошад, агар ба толори варзишӣ бошад ба ҳамҷо диҳанд дарсҳои иловагӣ барои инкишофи мисол ақлияшон дар ин машғулиятҳои махсус. Вақте ки кӯдак бо дигар чизҳо машғул мешавад, ҳамин мо дар организмон гормонҳое дорем ки ба мо қаноатмандиву хурсандӣ медиҳанд, мисол эндорфину, дофамину. Вақте ки ҳамин чизро дар дигар ҷо диду аз ҳамон ҷо қабул кард, оҳиста оҳиста аз ин чизҳо дур шудан мегирад. вақте ки мо яъне ки хушбахтиро қаноатмандиро дар дигар чиз ёфта натавонисту вақти холигӣ зиёд дорад, ро ба ҳамон телефон яъне ин фазои холигиро ба дигар ҷо равона мекунад. барои ҳамин мо бояд кӯшиш кунем ки фазои холигии кӯдакро яъне ки пур кунем ва дар ҳолати ҳамин якбора даст кашидан ва кардан мушкилтар аст. акнун метавонанд ки соатро камтар кунанду маҳдудият кунанду як назорат монда зери ҳамин ҷо қатиш бо як суҳбати бо далел суҳбат карда, яъне ки ҳиссиётҳои ӯро фаҳмида бо як тарзи мулоиму дуруст бояд суҳбат кунанд. агар дар ҳолате ки натавонанд, метавонанд ба равоншиносон муроҷиат кунанд. ташаккури зиёд. саволи дигар, як модар аз шаҳри Кӯлоб савол кардааст ки духтари ман 6 сол аст, шабҳо танҳо хобидан намехоҳад ва аз торикӣ метарсад. оё ин ҳолат табиӣ аст ё нишонаи изтироби равонӣ? яъне тарсидан акнун барои муайян кардани сабаби асосии он мо бояд бо худи кӯдак суҳбат кунем. дар ҳолатҳое мешавад ки дар бисёр ҳолатҳо тадқиқотҳо гузарондагианд ки дар пеши кӯдакони хурд вақте ки морҳои калонро монд, кӯдакҳо бозӣ кардан гирифтанд. аз ин тадқиқот ба хулоса омаданд ки инсон аз ягон чиз якбора худаш бо тарс тавлид намеёбад. дар тарсҳо ин ҳамаш дар зиндагӣ омадагӣ ҳастанду баъдтар ворид мешаванд. ҳаминро метавонад ки дар ягон шабиҳ тарсидагӣ бошад ё ин ки волидон худашон бо ягон чиз тарсондагӣ бошанд ки нисбати ҳамин чиз мисол тарс пайдо шудагӣ бошад. барои ҳамин ин ҳолати дар баъзе ҳолатҳо кӯдакон акнун худашон танҳо мондану тарсиданашон ин табиӣ аст, лекин боз бояд мутахассис дида бо кӯдак суҳбат карда бинад ки ягон осеби равонӣ гирифтагӣ набошад. барои ҳамин бояд дар ин ҳол ҳам вақте ки ин чиз бо синну сол бо вақт нагузашт, бояд ба мутахассис муроҷиат кунанд. вобаста саломат бошед. дар анҷом мехостам бо саволе муроҷиат кунам ки дар замони ҳозира ба кӯдакон ё наврасон чизеро фаҳмонидан хеле мушкил шудааст. масалан баъзе аз кӯдакон наврасони имрӯза гӯё ки ҳама чизро медонанд ва ҳамин саволро низ баъзеҳо аз мо карданд, ба ин хотир ворид кардем. шумо сабаби инро дар чӣ мебинед? сабаби инро дар ҳамин мебинам ки вақти пештар нигоҳ кунед ки васоити ахбори omma, яъне ки ахборҳое ки ба мо медаромаданд, сарчашмаи ахбор фақат якто буд ё дуто телевизион ё китоб буду ва он кас сухан мезанад. ҳозир нигоҳ кунед ки сарчашмаи ахбор ин қадар зиёд шуда яъне васеъшавии иттилоот ва кӯдакон ҳозир нигоҳ кунед ки ба ҳар манбаъо медароянд, ҳар мисол блогерони гуногунро тамошо мекунанд, идеалҳои гуногунро ба худ қабул мекунанд, яъне ки ақидаҳои волидайн бо ақидаҳои мисол ваи нав дуруст омада наистодааст. аз ҳамин сабаб бо ҳамдигар яъне ки забон наёфта истодаанд. яъне насли пеш ба имрӯз бо ҳамдигар насли пеш бо ҳамдигар яъне нигоҳ кунед ки техника ва технология чӣ хел пеш рафт ки дар байни 15 солгӣ ин қадар навгонию вай ҳаст мисол чиёд. барои ҳамин падару модар барои диалоги дурустро бо кӯдак барқарор кардану мисол суҳбати солим доштан бояд онҳо хабардор бошанду камтар
چیزایی که در اطراف شده ایستاده است باید فهمند. از همه چیز درست باید نظارت کنند که کودکانشون به کدام سامانه‌ها می‌درویند، کدام بلاگرها رو تماشا میکنند، به چی شوق و ذوق دارند. وقتی که شناس شدند و دیده برآمدند، از یک جهت نگاه کنید که بخطری کودک رو تامین میکنند، از جهت دیگر پدر و مادر هم همقدم این کودک میشن و میدونن که در کدام حالت‌ها چه خیلی میکند و عقیده او از کجا آمده ایستاده، سرچشمه عقیده‌اش رو پی برده میتوانند. برای همین یک چیز باید کودکان رو نظارت کرده، کودکان به چی ذوق دارن، کی رو همچین ایدئال قبول کردن و کی پیروی میکنن، باید این رو معین کنیم. یعنی اینجا حالت روانی کودکان نورسان امروزه پیش از همه از فضا احاطه کرده آنها وابسته است. بله، با از یک جهت نگاه کنید که اول مثال در یک روز انسان یک فیلم تماشا میکرد 2 ساعت بود، مثال مغز سری همون با همون مثال بند بود و میدید و هم قدر معنا بود. باز نگاه کنید که هر یک ویدیو رولیک های کوتاه که 40 ثانیه هست در داخلش معنی 2 ساعته 3 ساعته رو دارد. همین هم میتوند که به مغز سری کودکان نظیر کمتر و یعنی که شدت مغز سر رو بلند کند و یعنی که به مغز سر همین چیز هم کمتر و آوردنش به کار مغز سر خلل رسان میکند و مغز سر رو تا جای خسته کردنش هم ممکن است. در تشکر زیاد در بیشتر کودکان امروزه شاید از همین سبب باشد عصبانیت زیاد دیده می شود. گوش نمیدهند، عصبانیت میکنند، نمیخواهند با کلانسالان صحبت کنند، زود پاسخ میگویند و قهر میکنند. سبب این رو شما در چه میبینید؟ سبب این هم نگاه کنید که وقتی که همون بلاگرهای در بسیار حالات نگاه میکنید، بلاگرهای همسن سال خودشان رو تماشا میکنند در همونجا. همانها با اگر یک پدر و مادر یک بار اهمیت دهند، یک بار نگاه کنند که کودکانشون کیه تماشا کرده، پیروی کرده. همون بلاگران درباره زندگی خودشون نقل میکنند، با پدر و مادر چی مناسبت کرده ایستادن نقل میکنن، با اطرافیان چی مناسبت کرده. اینا وقتی که آن رو میبینن بر رفتار اون میتونن که تقلید کنند و رفتار همون رو به خودشون یعنی قبول کنند. برای همین در رفتار کودک وقتی که دیگرگونی رو دیدیم که گپ‌های ما با کودکمون درست نآمده ایستاده است، ما باید اول از تلفنش نگاه کنیم که او به کدام سامانه ها میدره، کدام بلاگرها رو تماشا میکند، بعد اطراف او رو ببینیم که با کی دوستی میکند و چی میکند. در بسیار حالات در سن سال نورسی تقلید به همسنفان هم بسیار میشد. یک تاش یک کار رو یاد گرفت و با پدر و مادر یک نوع مناسبت کرد، دیگرش هم رو میبیند و در اون تقلید کردن میخواهد. یعنی اینجا پیش از همه باید توجه کرد به انتخاب کودکی که کودک کی را میبیند، کی را میشنود، با کی همنشین است، از چگونه استفاده میبرد. تشکر زیاد. بینندگان گرامی، اینجا اشاره دارند که فرصتی به برنامه مسیر تربیت جدا گردیده به انجام رسیده ایستاده است و باور داریم که از نصیحت‌هایی که امروز برای شما روانشناس شهرزاد عبدالرحمنوف پیشنهاد کردند برای خود چیز گرفتید و یادرس میشیم که امروز ما برنامه رو پورا به سوالهای شما بخشیدیم. بینندگان گرامی، بار دیگر خوش آمدید به برنامه ما. بزرگ میگوید تربیت کاری بزرگ است، زیرا آن تقدیر انسان را حل میکند. پس ما باید در تربیت نسل امروز که آینده سازی ملت هستند سهمگزار باشیم. بینندگان عزیز، اینجا فرجام برنامه مسیر تربیت است. همیشه سلامت و سربلند و سعادتمند باشید. خیر.